салом, беҳтаринои ман, иншалло ки хубен. Мо ҳам алҳамдулиллоҳ созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Пешаи навора тамошо кардан лайкотонро бимонед, баъд тамошо кунед азизони дилам. Касе ки нав каналро медирояд, агар маъқул шид, ҳатман подписатсия кунед, фикрҳои хуби худтонро бинависонед, колокольчикро биҷиқед ки видеои нав ба нави маро тамошо карда битонед. Духтарои хушрӯи ма, ҷада видеои ошкунӣ сар мешавад. Имрӯз ма ош тайёр кардам, шуморо навор кардам. Дар канали ма видеои ошкунӣ бисёр буд. Чӣ хеле ки медонед, удалит карда будам, ҳозир ягонта нестай. Ма ош кардам, шуморо навор кардам. Подписчикои ман медонанд ки шавҳари ман оши сер савзияш калон мехӯрад. Духтаро ман хеле тайёр мекунам. Касе ки оилаш дар сер савзӣ намехӯрад, савзӣ калон намехӯрад, та бидили оилатон тайёр кунед. Духтаро савзиша кам бидозед ва майда реза кунед. Иҷадам хе роған мадохтам. Духтаро пиёз ма қати гӯштам сирха кардам, баъдан савзиро медозем. азизони дилам, ма дар сковородка тайёр кардам. Якум бор дар сковородка тайёр кардам. Хай соз омад, хушрӯ омадак. Хостам ки кам тайёр кунам. ма чизеро тайёр мекунам, бисёр мешавад. Духтарои хушрӯи ман, имрӯз ма шумода боз ширкати Атомиро тавсия метиҳем ки аламия паҷони ма кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. духтаро кор дар хона тариқи телефона, оли баъзеҳотон мегӯянд ки безор мумкади қати реклама. Бовар кунед, рекламаҳо барои фоидаи худтонае. касе ки дар ин ширкатҳо кор намекунад, будроен кор кунед, пушаймон намешавед. духтаро аламия апаҷон ма тавсиятон метиҳем ки беҳтарин инсоне, метонем будроен қатиш кор кунед. ширкати Атомӣ корейский ширкате. духтаро шумо дар ҳеч дар кор нест, фақат телефон, интернет дар кораи тамом. дар хонатон нишастагӣ, дар баробари кори хонатон кардан шумо маблағ ба даст меоред. бовар кунед духтаро, кори беҳтаринае. касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, рақамҳои болои экран бинависонед. апай беҳтарини ма кора дар шумо мефаҳмонад ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. духтаро кор ҳеҷ қини надорад. ин занҳо ки тавонистанд, пас шумо ҳам метавонем. азизони дилам, пас фурсате аз даст наметем, медироем кор мекунем. орзуҳоимон ки амалӣ нашуда, ба компанияи Атомӣ амалиш мекунем. духтаро бисёр мешавад. баъд гуфтам ки бе дар сковородка тайёр мекунам. хай тайёр кардам. дар сковородкарам ош мешидад. ҷада пиёз ма қати гӯштам зир бондум, савзима сирха кардам, баъдан нахӯд, баъд об, намак, аламхе об ки ҷӯшид, нахтомон пухт. баъдан чиша медозем, биринҷиша медозем. азизони дилам, чӣ хеле ки тайёр кардам, ба ҳамин тарз тайёр кунед, иншалло ки ба маза меояд. боз мегӯям ки мо савзии калон қати фақат ош мекунем, барое ки оиламам хеле нағз мебинад. шумо нахоҳед, майда реза кунед, баъд савзиша кам кунед. анамхе ҷада ма зир бондум шанака оша медозем. духтаро баъд ба ин биринҷи якум бор ош кардам. хай мешавад хушрӯ омад, баъд наёмад ошум. фикротонро бинависонед ки оши ма чӣ хел омад. ҷада боша аллакай ма биринҷиша дохтам. духтарои хушрӯи ма, анамхе биринҷиша режда ки хушрӯ мекунем, баъд обуш қоқ мешавад, баъдан дамаш медозем. духтарои хушрӯи ма, ана ҷада аллакай оши ма омода шид. анам хеле оша дӯст медорад шавҳари ма. ма фақат ҳам хеле ош мекунам. худам дӯст намедорам оши сер савзира. ай боша, анам хеле дӯст медорад. тайёр кардам. беҳад болаззатак буд. шумоам ҳатман тайёр кунед. касе ки метавонад, мошаллоҳ. касе ки наметавонад, ҳатман ёд гирад. азизони дилам, ҷада боша ёсамиҷон ош намехӯрад, мумкин нестайша. роллтонаш тайёр кардам. карчка бирён хелеро дӯст намедорад ёсамин. анамхе азизони дилам, ҳамаи шуморо раҳмати аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханҳои хубтон. раҳмат ки маро тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. раҳмат ки канали маро интихоб кардед. ҳамаи шуморо дӯст медорам, подписчикои меҳрубонам. шумо беҳтаринои маед.
چیزی که تیار میکنم، چیزی که ویدیو میکنم، همش به خاطر شما عزیزان دلم. داور را تماشا کنین، دستگیری هاتون را فراموش نکنین. خشروچای من. اینجا در باشد تماشابینا ما چی آمدیم؟ مگزین آمدیم. باید وای فای بخریم برای خانمون. خیلی مگزین آمدیم، شما را نوار کردم. مگزین ترگاه سنتر در پیش خانمونه. شما را نوار کردم تماشا کنین. دخترها باز میگن که کانال ما برای آدمای خوبه، برای آدمایی که اینترس نه، برای هموای کسی در معقول تماشا میکنه، کسی در معقول نیست خواهش میکنم تماشا نکنین. دخترها وای فای خری اومدیم. وای فای راوتر چه قدر قیمت بده؟ ایما خیلی 1000 سومه. نه بیش نه هزارش 4400 سومه. ایش 5000 نه 3000ش چی تره؟ مایده تری به قوت تره چی تریه؟ زرگانش میگیریم میریم بعد. جا بیاسم اینجا نمیشه گرفتیم دخترها. نمیدونم که خیلی هست نیست. همیشه گرفتیم. 10499 سم بود. 500 سم چی بس کیت که؟ اگر نیم برام نه سیریوز نه چی بس کیت که 500 سم. شوی مدینه تلش که نه سیریوز نه چی با؟ بونوس خیلی داره دو ساز خیلی 500 سمش بونوس. بونوس شده. خلاص این بونوس هم چیزی خوبه. نمیخواه ما میریم اکا. برای کوکولا نینی کاکا این گودا کاکا جان کردیستن. یا سمیدم چند قاعده پیشیو. اوش زور آورد بساز کدورش.